бигзор ҳар дуятон курпаи болишти худро биёред, якҷо партоеду хоб кунед. никоҳро бошад мо бепул мехонем иншоаллоҳ. чаро аз издивоҷ кардан ба худ мушкилӣ месозед? ман намефаҳмам инро. бача низ зур аст, осон ва зудтар оиладор шавед. ҳар қадаре ки барвақт оиладор шавед, ҳамон қадар ба якдигар сахту мухта мешавед ва ҷудо шудан бароятон мушкил мешавад. аввал ба по рост шавам. ту чӣ маъюбӣ магар? вақте касеро бигӯям оиладор шав, мегӯяд аввал ба по рост шудан лозим. то ба по рост мешавӣ, як ҷои дигарат аз ростшавӣ мемонад. ақлатонро кор фармонед. шумо ҳозир механдед, лекин ҳақиқат аст. ҳамаи корро дар вақташ кардан лозим. оҳиста оҳиста ҳамаи чиз аз коркунӣ мемонад. бадани мо мисли соат аст, кӯҳна ки шуд, худ ба худ аз кор мемонад.